тарсондан аз дузах ҳаст ҳавасмандкунӣ ба биҳишт нест, фақат кор тарсондан аст. то калонсол ҳамеша мисол медонем ки қабристон ягон хатар надорад, аммо метарсем фарз кем камтар торик бошад, аз пеш қабристон гузаштан хоҳем накунем, як ваҳм дар дил пайдо. падарҳои моро дар курдишон аз ҳамон сагу ҳамон духтур тарсондан, моро аз ҳамон саг тарсондан, мо фарзандамон аз ҳамон саг тарсонда истодем. гап сар ин меравад ки тарс дар инсон бисёртар аст. чаро? калонсол ба кори худаш саргардон аст, вақте бо кӯдак гап задан надорад, кӯдак ахбори дуруст наметиҳад. махсусан дар инсан психологҳои мактабӣ вақте ки дар мактаб ё ки дар боғча муассисаҳои то мактабӣ бо волидайн кор мекунад, кори як мактаб ё кори як воситаи ахбори умма нест, кори як соҳаи маъруф. инҷа фаъолияти дастаҷамона аз худи ҳамон хурдсолӣ ҳамин усули ба воситаи тарсондан тарбия кардан аз байн бурдан. дар барои шахсиятсозии инсон масъалан ҳамон тарси иҷтимоӣ лозим аст. тарси иҷтимоӣ чи аст? кӯдак ва гирия кард мегӯем хаб кун ки саг омада мегазад ё ба баҳ мехӯрад. якбора тарсиду мурд, ҷош ба мурд. имкон дорад ки масалан дил аз кор монад. дар кадом ҳолат тарс пайдо мешавад? вақте ки салом устод, барномаи гузаштаи мо дар бораи ғазаб буд. дар барномаи навбатӣ мехоҳем дар бораи тарс суҳбат дошта бошем. шумо мегуфтед ки ҳамин худи тарс чист ва чаро инсон метарсад? саломат бошед. аввалан рӯзи зебои баҳориро барои якояки бинандагони ин канал шодбош мегӯем. ҳамагонро ба ҳама идҳои баҳорӣ табрик мегӯем. бигзор ҳамавақт умрашон баҳор бошаду сарсабз бошаду дар шукуфтанҳо бошад. воқеан мо дар барномаи қаблӣ оид ба яке аз эмосияҳои бунёдӣ яъне ғазаб суҳбат карда будем ва бо тасмим имрӯз атрофи дигар эмотсие ки ин ҳам эмотсияи бунёдӣ ҳаст, атрофи тарс суҳбат хоҳем кард. хуб, тарс ин агар ки аз рӯи тавсифоти ҳамон 7 эмотсияи бунёдӣ гӯем, яке аз эмотсияҳои бунёдӣ яъне заминавӣ, фитрӣ ё худ табиӣ ин тарс аст. тарс амали ҷавобии организм ҳаст. амали ҷавобии организм ба таҳдидҳои воқеӣ ва эҳтимолӣ. яъне бубинед ки одам тарсро ҳамон ҳолате аз сар мегузарад ки агарчи ба ӯ воқеан таҳдид кунад ё ин ки ҳатто таҳдид агар эҳтимолӣ бошад ҳам. зеро худи формулаи тарс дар психология ҳам хеле муайян шудааст. яъне дар кадом ҳолат тарс пайдо мешавад? вақте ки ваҳм бо изтироб якҷоя мешавад, одам тарсро аз сар мегузаронад. агар ба таври математикӣ гӯем, изтироб ҷамъи ваҳм баробари тарс. яъне худи ҳамин таҳдидҳои эҳтимолӣ ҳам дар одам то ҷое агар хатар дошта бошанд ваҳма ба вуҷуд меоваранд ва изтироба ба вуҷуд. ҳарду ин якҷояшда тарс дар одам ифода мекунанд ва дараҷаи ифодаёбии тарс аз дараҷаи хатарнокии худи ангеза вобаста. чӣ қадаре хатараш зиёд бошад, масалан агар марговар бошад метавонад ба дараҷаи тарса ба вуҷуд биоварад ки одам дигар гӯем ки қобилияти дуруст идора кардани ҳаракаташро аз даст диҳад. ва ногуфта намонад ки дар байни ҳамаи эмотсияҳо ягона эмотсие ки сирф функсияи муҳофизатиро иҷро мекунад тарс аст. мо имрӯз ба боварӣ гуфта метавонем ки агар дар инсон тарс набошад, он гоҳ инсон умри дароз намебинад. яъне ҳамун мавҷудияти инсоният дар рӯи дунё ғайриимкон мегардад. бале бале. чунки устод, суоли навбатӣ ҳамин аст ки ҳамин як масъала аст байни мардум ки аз тарс ман намедонам талхакабшуд мегӯянд ё ин ки мурд мегӯянд. оё имкон дорад ки аз тарс инсон бимирад? масалан ҳатто агар хато накунам, ибни синорам як вай дорад ки аз тарс заҳра мегӯянд, таркидани заҳра аст. бале бале. ин чиз дар ҳамин қадимам буд. ҳамин чӣ хел дар ҳамин илми психология тавсиф мешавад? асlan агар мо таҳлил карда борем имрӯз дар илми тиб, махсусан дар психологияи клиникӣ, яке аз сабабҳои бемории диабети қандро тарс унвон мекунанд. яъне вақте ки инсон ногоҳ метарсад, вақте ки тарс ногоҳонӣ ба вуҷуд меояд, дар таркиби хуб як хуб моддаҳои ҷудо мешаванд ки онҳо боиси зиёд шудани қанд дар таркиби хун мегарданд. ва худи тарс дар байни тамоми эмотсияҳо ягона эмотсияе ҳаст ки тағйиротҳои физиологияш бениҳоят зиёданд. бубинед ки дар ҳолати тарс одам дар як дақиқа то 65 маротиба нафас мекашад.
اگر ایموسر مگلی مثلا کورسندی و ترس و غم و شادی و دیگر این درجه حزم بلند نفس کشی در حالت ترس است 67 مرتبه. یعنی از این برمی آید که اگر نفس کشی زیاد شد چقدر نبض زیاد میشه، فشار خون چقدر بلند میشه. ولی یک گویم که چیزی عجیب دارد. ببینید که در حالت غضب اگر تپش دل زیاد شود و فشار خون بلند شود رنگ روی آدم سرخ میشود، یعنی قوه اخراج میشد به همه گواه و عضوها. در حالت ترس باشد برعکس از قسمت بالایی بدن خون جبیده گرفته میشد. ببینید رنگ آدم سفید میشد، رنگ رویش رنگ پوستش سفید میشد، یعنی همین خون از قسم بالایی بدن آدم جبیده گرفته میشد. این هم یک وظیفه فونکسیون محافظتی است، با آن معنا که اگر مبادا آدم جراحت برداشت خونروی زیادتی به وجود نمیاد، خون کم خارج میشد از آدم و این امکان میتید که گویم که انسان از همون ضرر جدی دیدن یا از مرگ امین ماند. مردن سبب مردنش همین امکان هست دیست، همین چی شرط دارد؟ اگه گویم که یک بار ترسید و مرد جوش امکان دارد که مثلا دیل از کار ماند؟ من فکر میکنم که نه. اگر که دیگر بیماری ها نداشته باشد، لیکن انسان اگر گرفتار دیگر بیماری ها باشه، مثلا گرفتار سکته قلب باشد یا فشار بلندی داشته باشد دیگر یک بار ترسیدن میتواند همین بیماری را خروج دهد، یعنی سبب خروج این بیماری گردد و مرگ برد. و به حالت دیگر است، در حالت ترس با وجود میاد حالت دیگر حالت شوک میگویند، یعنی آدم پورا کرخ شده میماند. برای دیگر بیماری ها زمینه گذاشته میتواند. مثلا بعضی وایو هست که از شوخیای بد هست، یعنی پرانک میگویند که بله مثلا ترساندن انسان ها ناگهانی همین یکوز برای دیگر بیماری ها زمینه میگذارد. مثلا با میتواند زمینه گذار باشد یا میتواند باعث خروج نوبتی بیماری گردد. چکار ما در بالا قید کردیم امروز ها معین کردن که یکی از بیماری های دیابتیک هم محض ترس است، چون که آدم ناگهان وقتی که میترسد انتظار نیست، ترس به وجود می آید، یک بار جلوشوی زیادی خون در ارگانیسم به وجود می آید و همون دوام کردن میگیرد. یا که در حالت های دیگر مثلا حالت های که اگر آدم گرفتار بیماری های باشد که از گوییم که سطح پسیکوسوماتیکی دارن یا که ویرانشوی‌های ایموشنالی هستند، میتواند همون بیماری را از نو خروج دهد. در این حالت هم شدنش ممکن است. باز یک چیز هست که مثلا همین در ما تاجیکان هست، کودک رو یا که طفل رو یا که همین جوانان رو با یک ترس از دیگر کردارهای بد پیشگیری میکنند. همین عمل تاثیرش چگونه است بر نسل جوان؟ تاثیر نکنه. مثلا میگن که خاموش باش یا گریه نکن که من مثلا لولی رو میگویم شما برای یا که گرد میخورد شما رو، یا که مثلا من نمیدونم یکون دیوانه اگر در همون گذر باشد، کوچه باشد، شهر باشد با همون میترسونند، یا دیو میگویم یا اجینه رو میگویم. همین چگونه تاثیر منفی دارد با نسل جوان یا اینکه همون کودک یا که نسل خورده هست به ویا میرسد؟ واقعا هم درست کردید. ببینید فرض کردیم اگر روزی ما یک بوسک در باغ سیر بکرده باشیم، یک کودک اگر پای سگ رو بیند دویده پیشش میگوید، میل میکند با او. برعکس کودکان ما میترسند، دوری میجویند. چرا؟ چون که ما رو از خوردیش سیمای سگ رو یک چیزی دهشتناک، یک چیزی با او معرفی کردیم که به آدم ها میخورند. کودک و گریه کرد میگویم خاف کن که سگ اومده میگزد یا به میخورد. یا اینکه حالت دیگر در ما مثلا حتی آدمان کلانسالمون از رفتن به نزد دکتر ترس دارن. یک ترس هم نباشد، هراسی در دل است، از قبرستون هراسی کوچک هم باشد هست در دل. برای آنکه در کردی ما گفتیم که خاف کن که دکتر هم میبید و کال میکنه، یا که یک چیز دهشتناک باشد و همین چیز همچون یک چیزی بد، همچون یک چیزی منفی الکی در زیرشعوری مردم ما از سن کودکی جو کرده است و در سن کلانسالی این تاثیر رساندن میگیرد. همین که شما چقدر قید کردید ترس از قبرستان، ترس از دیو و عجینه و یک اساطیرهایی که اونها وجود ندارند، همین خیلی میترسونه مردم کودک را در کودکی و آثار اون تو کلانسالی میموند. ما حتی کلانسال همیشه میدونیم که قبرستان یکو خطر ندارد، اما میترسیم فرض کنیم کمتر تاریک باشد از پیش قبرستان گذشتن خودی نکنیم یک وهم در دل پیدا میشه، هرچند ما میدونیم که یکون خطر نیست. انا همون وهم از قسم زیر شعور میآید، همون وهمی هست که در دوره خردسالی ما را
дар майнамон ҷо карда буданд. пас чӣ бояд кард? Масалан, ду тамаддуна гирем, ду фарҳанга гирем, фарҳанги аврупоӣ ва фарҳанги шарқ. Масалан, мо ғарб, шарқ. Масалан, мо бо тарс тарбия мекунем. Дар Аврупо масалан ҳамон камбудӣ мешавад ё ки ягон кори хато мешавад, на бо тарс. роҳи нодуруст будан ё ҳавасманд кардан ё дигар роҳҳо. пас ҳамин роҳҳо чӣ гуна решакан кунем? тавсияи шумо чӣ аст? Муҳимаш ин аст ки инсонро ба рафтори хуб тарс не, виҷдонаш водор кунад. Масалан, агар мо ҳатто дар ҳолати тарсҳои иҷтимоӣ ҳам гӯем, тарзи тарбия кардан дар кор ки кӯдак аз тарс не, масалан аз он рафтори хуб накунад ки дар ҳангоми нохуб рафтор кардан ҷазо мегирад ва метарсад, балки кӯдакро ба рафтори хуб виҷдонаш водор кунад. Бо роҳи тарсонидан бубинед, як чизи оддӣ аст. Кӯдак дар ҷое агар ҳис кунад ки ӯро намебинанд хатар нест, валакан амала сазовор медонад, раво медонад, чунки медонад ки таҳдиде нест. Аммо дар ҳолате ки мо виҷдонро дар ӯ тарбия кунем, ӯро виҷдонаш ба амали нек ҳидоят мекунад, аз амали бад боз медорад. аз ин лиҳоз аз худи ҳамон хурдсолӣ ҳамин усули ба воситаи тарсондан тарбия кардан аз байн бурдан дар кор. Яъне гӯям ки накун аз оила сар кардан дар кор. ҳаминро ягон дастурамал ё ягон дар ҳамин низоми маориф аст ё ман намедонам дар кадом низомҳо ҳаминро ҷорӣ кардагӣ ҳастанд ё на, дар кадом ҳолат қарор дорад. Пас мо чӣ гуна масалан мардумро бифаҳмонем ки ҳамин кори хатост? акун мутаассифона ҳамин усуле ҳаст ки гӯям садсолаҳо ё шояд ҳазорсолаҳо дар мардуми мо вай шудасту омадааст. падарҳои моро дар курдишон аз ҳамон сагу ҳамон духтур тарсондан, моро аз ҳамон саг тарсондан, мо фарзандамон аз ҳамон саг тарсонда истодем. ҷузъи фарҳанги мо шудааст. бале, ҷузъи фарҳанг шуда рафтааст. оҳиста оҳиста кори кардан дар кор ҳамин аз байн рафтан гирад. яъне мо ба ҷои тарс ҳавасмандиро истифода барем. яъне кӯдак гӯем ки кӯдака бо роҳи тарсондан аз рафтори бад нагардонему, бо роҳи ҳавасманд кардан ба рафтори хуб тела диҳем. чунки кӯдак ҳамун бештар ба рафтори хуб майл кунад. яъне аз тарс аз рафтори бад кӯдорӣ накунаду аз ҳавасмандӣ ба рафтори хуб майл кунад. ин роҳаша як фикр карда баровардан дар кор. дар ин ҳолат ҳар як кӯдак муносибати инфиродиро талаб мекунад. чунки фарз кардем шароит дар хона ҳолате ки кӯдак ба воя мерасад, хусусиятҳои кӯдак бояд хусусиятҳои инфиродӣ ҳастанд. барои ҳама кӯдак як усул ба кор намерад. аз ин лиҳоз фақат зарур меяд ки падар модар эҷодкор бошаду ҳамин чиза фаҳманд ки дар тарбияи фарзанд танҳо истифода бурдани тарс усули ягонаи гӯем ки ҳалли масъала нест. як мушкили ҳамин аст ки ин усул бисёр тез кор медиҳад. ҳамин кӯдака мегӯем ки ҳаб кун ки духтур мебия укол мекунад. дар кӯдак аллакай як бор укол кардааст, дардаша медонад, ором мегирад ва мегӯем ки ин усул ба кор мерафтааст. ин усул осонтар аст, гӯем ки натиҷааш тезтар ба даст меояду, вале мутаассифона ин натиҷаи ба даст омада муддатҳои дароз, солиёни дароз дар зеҳни кӯдак шах шуда дурнамош ҳам дурнамош нек нест. таъсир дурнамош баръакс дурнамош зиёдтар асту таъсири хуб надорад дар оянда. яъне ҳамун чизе ки асос надорад дар як шакли гӯям як чизи стереотипии шахшудаи хурофотӣ мемонад аллакай. ҳамин усулҳои фаҳмондагиро шумо дар кадом роҳҳо агар имконаш бошад, масалан дар боғча мондан баромондан имкон дорад ё ки дар мактабҳои таҳсилоти миёнавӣ мондан мумкин аст ё тариқи телевизион ва радио мондан мумкин аст? чӣ гуна ягон пешниҳод агар дошта бошед? хуб гап сар ин мерад ки барои гӯем бурдани корҳои фармондавӣ ё пешгирӣ намудани истифода аз тарс ҳамчун роҳи тарбия, мо бояд ки аз раҳёфти байнифанӣ истифода барем, ки мегӯянд раҳёфти системавӣ, системни подход. яъне гӯем ки кори як мактаб ё кори як воситаи ахбори умма нест, кори як соҳаи маъруф. инҷа фаъолияти дастаҷамъона дар кор аст. яъне ҳар як ниҳоде ки бо кӯдак сар кор дорад, ҳар як ниҳоде ки масъул ҳаст дар тарбияи насли наврас, бояд ба ин сар кор дошта бошад. воситаи ахбори умма, муассисаҳои соҳаи маориф, гӯем ки намояндагони дин. як мушкили дигарамон ҳамин аст ки бубинед дар намояндагони дини мо фақат метарсонанд. фақат метарсонанд. ҳавасмандкунӣ нест.
тарсондан аз дузах ҳаст ҳавасмандкунӣ ба биҳишт нест, фақат кор тарсондан аст. хуб намояндагони дин, мақомоти ҳифзи ҳуқуқ, махсусан дар инсан психологҳои мактабӣ вақте ки дар мактаб ё ки дар боғча муассисаҳои томактабӣ бо волидайн кор мекунанд, ҳамин чиза истифода бурдан дар кор, яъне оҳиста оҳиста дар зеҳни ҳамин волидайн ҳамина ҷо кардан дар кор ки дигар усулҳои тарбия карданам ҳаст. тас роҳи ягона нест, ҳарчанд хеле дар боло гуфтем тез натиҷа медиҳад, вале оқибат дорад. баъд як чизгар инҷа ман мехостам илова кунам ки тарси табиӣ ҳасту тарси иҷтимоӣ ҳаст. тарси табиӣ тарс аз марг аст, тарс аз ҷароҳат бардоштан аст, яъне тарс аз он чизе ҳаст ки метавонад ҷисман ба мо вай расонад, ҷисман моро нобуд кунад. ин тарси табиӣ аст. масалан мо метарсем ки қувваи барқ моро мезанаду мо ба марг гирифтор мешем. бале, ё мо метарсем ки мошин моро мезанад, ҷароҳат мебардорем. мо метарсем ки аз баландӣ меафтем, мешиканад ягон узмон, устухонамон. ва дуюм тарс ин тарси иҷтимоӣ ҳаст. агар таҳлил карда бароем, чӣ ки тарси табиӣ барои зинда мондан, ҷисман зинда мондани инсон бисёр лозим аст, барои шахсиятсозии инсон масъан ҳамун тарси иҷтимоӣ лозим аст. тарси иҷтимоӣ чӣ аст? ин тарс аз беобрӯ шудан, тарси аз даст додани шахсият, тарс аз туҳмат, тарс аз хиёнат, тарс аз гӯем ки бевафоӣ, беадолатӣ, тарс аз хеле кайд кардем беобрӯ шудан, коста шудани мавқеъ дар ҷомеа. ана ҳамин тарс одамро водор мекунад ки меъёрҳои иҷтимоиро риоя кунад. он қоидаҳое ки дар ҷомеа қабул шудану риояи он қоидаҳо аз тарафи атрофиён гӯем ки вай карда мешавад, мақбул дониста мешаваду симои инсонро дар назди атрофиён аз ҷиҳати мусбат муаррифӣ мекунад. ана ҳамин тарси иҷтимоӣ маҷбур месозад инсонро ба риояи ин қоидаҳо. ва ин имконият медиҳад ки инсон мавқеи худашро ёбад дар системаи муносибатҳои инсонӣ, гӯем ки амали нек дошта бошад, фаъолияти нек дошта бошад. аз ин лиҳоз тарси иҷтимоиро нодида гирифтан лозим нест. пас устод тарс ҳаст, даҳшат ҳаст, ҳарос ҳаст. фарқияти ҳамин се истилоҳ дар чист? хуб бубинед, мо гуфтем ваҳм ҳамун ҳарос. ҳарос ин як зинаи якуми тарс аст. ҳоло тарс пайдо нашуда, як тартиби тарс аст. вақте ки бо изтироб якҷоя шуд, баъд тарс ба вуҷуд меояд. яъне гӯем ки як 50% тарс ин ҳарос аст. ҳарос бисёр ҳолат як хусусият дорад ки ҳоло ҳамон таъсирот ё ҳодисае ки ба мо таъсир мерасонад нарасидасту мо бояд дарк карда истодем. дар баъзе ҳолатҳо ҳарос метавонад бесабаб бошад. одам аз чизе ҳарос дорад, худаш намедонад аз чӣ. бисёро мегӯяд чӣ келе дар дилам ҳамин як ваҳм ҳасту намедонам барои чӣ бошад. ин метавонад хусусияти зершуурӣ дошта бошад. фарз кардем чанд сол пеш дар ҳамин рӯз як ҳодисаи нохуб ба вуҷуд омада буд, ҳамун чиз аллакай дар зершуури инсон нақш баста ҳамтун рӯзи баъд аллакай сигнал метиҳад, ҳамун ҳарос вуҷуд дорад. ва ҳолати дигар ин аст, чӣ хеле шумо қайд кардед? даҳшат. даҳшат дар ҳолате аст агар тарс аз гӯем ки меъёри ҳамун ваи тарс зиёд шавад. даҳшат дар ҳолате ба вуҷуд меояд ки агар инсон имконияти аз ҳамун омили тарсовар дур шуда надошта бошад ва имконияти идора кардани онро надошта бошад, ба даҳшат меафтад. даҳшат хусусияти вайронкунанда дорад. аслан бигирем худи тарс дар таснифотҳои бисёри муҳаққиқон ҳамчун эмоцияи манфӣ муаррифӣ шудааст. ҳарчанд дилхоҳ эмоция манфӣ намешавад. масалан эмоция ҳамаш хусусияти мусбат ҳам дорад, манфӣ ҳам дорад, вайронкунанда ҳам дорад, хурсандӣ ҳам ҳатто. хуб ва агар даҳшат ки одам имконияти вай кардани ӯро надорад, такрор ёбад, метавонад ба вайроншавии психикӣ бурда расонад. ин ҳолате аст ки одам ана ҳамун вазъиятро идора карда наметавонад, аз вазъият дур шуда намедонад. дар одам ҳолати оҷизиро ба вуҷуд меорад ва дар ҳолати даҳшат метавонад дар одам ба вуҷуд биёянд ҳолатҳои масалан ступор мегӯянд, карахтӣ, ҳолати апатия ба вуҷуд меояд ё карахтии ҳиссӣ.
одам ҳама чизро мебинаду ягон аксулъамали ҳисси эмотсионалӣ надорад ба он чиз. метавонад ҳолати шок ба вуҷуд биёрад, метавонад одамро ба ҳолати истерика барад. яъне аксулъамалҳои муайяне ҳастанд ки дар ҳолатҳоидаҳшатбор ба вуҷуд меоянд. инҳо ҳамаш ҳолатҳои гӯё ҳастанд механизми муҳофизатӣ. дар ҳамон одам ки худаш қобилият надорад вай кардан идора кардан ҷисм худаша ҳимоя мекунад. ва аз ҳама муҳими чи аст? бале тарс хуб аст, тарс бояд бошад. одаме ки аз ҷиҳати физикӣ солим аст бояд тарсад. чизи табиӣ. бале чӣ хеле гуфтем чунки ин механизм муҳофизатӣ дорад. аммо ҳама чиз меъёр дорад. дар ҳолате ки агар тарс аз меъёр гузашт ин аллакай ба вайроншавии эмотсионалӣ бурда мерасонад. як чиз дур намерем, як чиз оддиро мегирем. хуб вақте ки ҳамин бемории мана коронавирус паҳн шуд дар дунё, аксарияти одамоне ки дар марҳилаи якими беморӣ диққат дода бошед фавт беҳад бисёр шуд. аксарияташ аз тарс буд. гӯем ки ҳамун ҳолати ҷисмонии боиси марг вуҷуд надошт, ана ҳамун вай шуд. хуруҷи воҳимавӣ мегӯянд паническая атака. ин як намуд бемории вай ҳаст, вайроншавии психикӣ ҳаст ки бисёр натиҷаҳои ҷисмониш сахт ҳастанд. тапиши дил ба вуҷуд меояд, ҳисси нафастангӣ ба вуҷуд меояд, як дард, як сӯзиш дар қисмати қафаси сина ба вуҷуд меояд. дар назари одам ҳам хеле метобад ки ҳозир дигар нафас кашида наметавонад. ва на ҳамин чиз баръакс бо чӣ қадаре ки ҳамун гӯем ки воҳима мекунад ва ҳам зер мекунад, ҳамон қадар зиёдтар шудан мегирад. набошад бисёр ҳолатҳое буд ки масалан духтурҳо вақте ташхис мегзоранд муайян мекунанд ки масалан ҳаҷми шуш ҳоло барои миқдори кофии ҳаворо гирифтан кифоя ҳаст. яъне барои таъмин кардани организм бо оксиген кифоя ҳаст. дар хуна месанҷанд таркиби оксиген дар хун масалан 93 ё 95 аст. фурат кифоягӣ мекунад. аммо дар инсон рухсатҳои нафастангию норасои ҳаво ҳис мешавад. ин аз ҳамун вай аст, ҳамун хуруҷи воҳимавӣ аст. яъне агар дигар карда гӯем ҳамин тарса кӯшиш кардан дар кор дар меъёр бошад. аз меъёр гузарондан лозим аст. барои ин чӣ кор кардан дар кор? барои ин ҳар як чизе ки ба мо тарс меоварад ва аввал дар ҳамун майдони шуъур таҳлил кардан дар кор ки воқеан хатар дорад ё не. агар хатар дорад ман барои бартараф кардани он хатар чӣ кор карда метавонам? оё имконият дорам ки хатарро бартараф кунам? агар имконияти хатарро бартараф карда натавонам, чӣ имконият дорам ки ман аз ҳамин ҳолат, аз ҳамин вазъият дур бошам, дури ҷӯям то ба ман халал нарасонад. ва як ҳолати дигар ҳаст, дар ҳолатҳои махсусан ҳолатҳое ба вуҷуд меояд ки норасои ахбор. фарз кардем ягон ҳодисаи нохуш дар деҳа рӯй дод, нафаре аз ки аъзои оилаш дар деҳа аст, фарз кардем дар шаҳр қарор дорад. ман ҳамин воситаҳои алоқа қатъ шуду ин ахбор надорад. яъне медонад ки ҳамунҷа чӣ гапи нохуше ҳаст, чӣ ҳодисае ҳаст, аммо ахбори дуруст нест. ана ҳамин оҳиста оҳиста воҳимаро ба вуҷуд мебиёрад дар инсон, норасоии дурусти ахбор. ба ин хотир як мақоли сода ҳаст, агар диққат дода бошед, мардум мегӯянд ки балоро аз берунаш дида дар дарунаш будан осонтар аст. чунки ахбори дуруст аст. одам вақте ахбори дуруст мегирад, пираш аллакай амали бошӯронаша тарҳрезӣ мекунад чӣ кор карданам дар кор. аммо вақте ки ахбор нопурра аст, одам амалаш бошӯрона тарҳрезӣ кардан наметавонад. як ҳолати номуайянӣ анамун даҳшата дар одам зиёд кардан мегирад. бинобар ин дар ҳолатҳое ки масалан ҳолатҳои фавқулода мешавад, дигар мешавад, ҳамин чиз бисёр муҳим аст, ахбори дуруст доштан. ва мутаассифона як чиз аст, бисёр вақт ҳамин чиз дар кӯдакҳо сурат мегирад. мо мушоҳида кардем мисол солҳое ки дар ноҳияи ван заминларза шуда буд, соли 2010 баъдан дар шаҳри Колоб сел омада буд. мо ба ҳайси психолог барои кӯмак расондан ба мардум рафта будем, як чиз мушоҳида кардем. мутаассифона кӯдак дар канор мемонад. сол кӯдак мепурсад ки чӣ гап шуда истодааст. ва кӯдак худаш дест додааст. ба дараҷаи фаҳмидани худаш баҳо метиҳад ки мана сел омад, одамоя бурд, одамо мурданд, хонаҳо чапар шуд. лекин вақте мебиёяд мисалан калонсолро мепурсад ки чӣ гап шуд, мегӯянд ки бирав ҳоли ғамнатӣ вақт нест. калонсол ба кори худаш саргардон аст, вақти бо кӯдак гап задан надорад. кӯдак ахбори дуруст наметиҳад. ё вақте мисалан кӯдак мепурсад ки модарам канӣ, калонсол мегӯяд дид ки модараш аз об бурд аст. мегӯяд ки модарат ҳоли рафт аз хонаи бобост, баъд мебиёяд. фиребаш медиҳад. бале фиреб медиҳанд. ана ҳамин номуайянӣ кӯдак аз зери тарс қарор додан мегирад ки метавонад оқибат
як вайроншавиҳои муайян мемкунад вайроншавиҳои шадиди стрессӣ ё ки вайроншавиҳои стрессӣ баъди осебӣ ки инҳо аллакай вайроншавиҳои эмоционалӣ ҳастанд ба ин вайроншавиҳо мебарад ва дар ҳолати гӯем ки агар вайроншавиҳо сари вақт бартараф карда нашаванд оқибат метавонад боиси гирифторшавӣ ба бемориҳои равонӣ гардад бемории рӯҳӣ гардад. устод охирон суолам ман аз шумо мепурсам, инсон ҳамчун ҳайвони сумурадори ширхо дар байни дигар ҳайвонҳо кадом нав ҳамино бештар тарса таҷруба мекунад? Хуб, қаблан ман гуфтем гап сар ин меояд ки тарс дар инсон бисёртар аст. Бисёртар аст? Чаро? Чунки масалан дар ҳайвон тарси иҷтимоӣ вуҷуд надорад. дар инсон дар баробари тарси табиӣ он тарсе ки гӯем барои бақои ҳаёт аст, дар баробари тарс аз хатари ба бақои ҳаёташ таҳдидкунанда тарси иҷтимоӣ вуҷуд дорад. Тарсҳое ки аз муносибатҳои иҷтимоӣ бармеояд. Тарси аз даст додани шахсият, тарс аз беобрӯ шудан, тарс аз тӯҳматзада шудан, тарс аз беадолатӣ, тарс аз хиёнат. инҳо чизе ҳастанд ки дар ҳайвон нестанд. аз ин лиҳоз гӯям манам тарзҳои боахлоқу бо ин дигар маънавиёт омехта дар ҳайвон вуҷуд надорад. дар инсон ки вуҷуд дорад, ин лиҳоз гуфта метавонем ки ба тарс осебпазиртар инсон аст. мамнун устод барои мусоҳибаи пурмуҳтаво. итминон дорем ки тамошобинон мо аз ин мусоҳибаи мо чизе бардошт карда бошанд. агар хай ягон суол ягон вай пайдо шуд ҳатман менависанд, мо боз ба шумо муроҷиат мекунем. мо барномаи ояндаи худро дар бораи хурсандӣ бахшидани ҳастем. устод агар вақт даст дод, зиндагӣ амон дод, дар барномаи оянда боз бо шумо дар мавриди хурсандӣ суҳбат мекунем. миннатдор устод. Бошед, саломат бошед.